Нишонов Комрон шаҳри Турсунзода кунҷи сурх, Иноятов Комрон, Ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ кунҷи кабуд. ба татами рақами ду тайёрӣ мебинад. дар вазни то 30 килограмм варзишгарон Ғаффоров Фирдавс аз толори варзиши Динамит кунҷи сурх ва Соҳибов Илёс аз толори варзиши Алоқа кунҷи кабуд. ҳарду нафаро либосотона пӯшед, тайёритона бинед. Ғаффоров Фирдавс Динамит кунҷи сурх, Соҳибов Илёс вазорати Алоқа кунҷи кабуд. Хоб басто. Хол кабуд. Хол сурх. بعد از این آزمایش کاری بینم ورزشگرا وزن تا 45 کیلوگرم. نشانов Комрон Турсунзода, Иноятов стоп анҷоми вақт татами рақами Абдурахмони Ҷомӣ. дар муҳорибаи татами рақами ду варзишгари кунҷи кабуд Сангов Иброҳим ғолиби муҳориба дониста шуд ва як қарсак барои ҳар ду варзишгарон. Хол сурх. Як се хол сурх. Як хол кабуд. Як хол сурх. Огоҳӣ ба варзишгар аз кунҷи кабуд. ба зону задан руда мумкин нест. то бучидани муҳориба 8 сония монд. стоп.
2 хол сурх, 1 хол кабуд. 1 хол кабуд. дар ин қувозмои ба ҳисоби 5-8 ғалибият ба варзишгар аз кунҷи сурх дода мешавад. Сафаров Якубҷон, Леон.